ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали Савдо ТЖ. имрӯз 24 марти 2026 сол навор кардем навори хонаҳо, заминҳо, квартираҳо. 13 сотиқ замин дар Душанбе 150 000 сомона дорем дӯстон дар видео. Дута хона 165 000 сомона дорем дар видео бачаҳо. Якада як хонага дар кораи навор мекунем. хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои назди ҳавлигӣ аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канори Тоҷикистон навор кардем, тамошо кунем. Баъдан якта мотоцикли пачка ҳастае ки навортон мекунем. хулоса дӯстон, аммо наворе ки шумо ждат доштем, иншоалло ки навора кардем. навор дӯстон дар YouTube хона бисёрай, яки дӯстон хона ба хона дораву нарх ба нарх дора. мақсад дӯстон тавсия метем ки навора то охир тамошо кунем. чизе ки барои реклама дорен дар WhatsApp рӯй кунен. дӯстон азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Савдо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли як чанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои изистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Савдо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Савдо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Савдо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Савдо ТВ дӯстон. бовар кунен, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. навора шурӯъ мекунем. ҳами ака мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз, мо да як хонага дар курай, мо як дулан дорем, метем дулана болои бо сум метем мега. кадомитонам хеле варианто қатъи мақсад як хонагаи фурӯшӣ дорен, ина марамат дар WhatsApp банависен, мо мегирем. ҳами дулана дӯстон мо оз нишонтон метам. ҳаст нафарое ки эҳтиёҷ ба ине ки дулан дора, мақсад кор бошон бо техникаи дуланам пачкай дӯстон. ҳами дулана метам болои ягон суми дига агар талаб кунен, яки сумуш камӣ куна болои сум метам бача азиз. ина марамат ана ҳами дулан дӯстон дода мешавад болои пул. варианти як хонага кадомитон дорен, марҳамат занг бизанен. дӯстон мегзарем ба аввалин замини равонкардагӣ. якта замин равон кардан дӯстон ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Варзоб деҳаи Алхучда қарор дорад. ана ҷураи ҷони ма бошин, агар 13 сотиқи замина 150 000 сум мега. беҳад нархи зурай, бовар кунен. и хеле нархҳо дар ин территорияҳо вообще-то фикр мекунем камай. ака мега ки ма мега зарур шудагиам хай сум дар кор мондем, ша кадоми якм мегира фикр мекунем ки ошиша мега. хоб аз пости Чорбоғ равно 9 километр то пеши хонара. замин дар пеши мактаб қарор дора. ҳамаи ҳуҷҷатҳо сатвоиза ҳастаи бе ягон камбудӣ. 13 сотиқ замин документални, мақсад дӯстон 13 сотиқай опши не ки мега худаш 20 сотиқай. документални 13 сотиқ ҳастаи не ки опши 20 сотиқай. кадомитон ки мегирен ами 13 сотиқара ҳуҷҷатгузорӣ мекунен, не ки ами 7 сотиқи дигааш падаркатон дӯстон. марҳамат дӯстон, ина занг бизанен, масиҳат кунен, бигиренаш. ҳамин наворда якта лайк шавад, дар канал подписатсия шавад бачаҳо. ҳамин лайкҳои шумо иншоалло ки навораи моро топ мебарад. як лайк 15-20 нафарда навора топ мета, иншоалло ки фикр мекунем мефаҳмем. мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигӣ. нафарое ки аз дохили Душанбе хонаи тайёр кофтесем бо нархи дастрас. духонагаҳай 3 сотиқ замин дорад дар ноҳияи Сино дар шаҳри Душанбе. ассалому алайкум мардам тамошобинои муҳтарам. хонаи заминӣ бо 3 сотиқ замин дар пушти бозори фаровон, Афғоно ва
خب 2 حجره 3 سوتیق زمین، 2 حجره 4x3 کلیدور داره، دوشوی داره. دوستان عزیز آشپزخانه علیش هم میشوه با کوارتیر خیلی بنرخ 400 تاش میگیم، باز معاملش میکنیم. نفرایی که از ناحیه سینا از پشت بازار فراوان خانه نزدی حولگی لازم تونه اینا مرحمت دوستان از امی کانال ما زنگ بزنین. کانال سعودو تجه و کانال سعودو تیوی هر دش یک تا افطار داره که فکر میکنم تماشا میکنین هر روزه. میگذاریم با سیومین موتورسیکل فروشی نوی پچکه ارزانکی سستانی چوتکا. موتورسیکل فروشی در ناحیه خراسان دهه چورباغ شهر بختر قرغانی پیشینه 14,000 سومان نرخش، سالش 2022. فقط بنزین قطعی اگه ماشینچه ای تکنیکچه دوستان در روسیه گشتگی پرابگش 5000 کیلومتر اوتیلیزاسیا نداره، نمره رسیس که قطعی گشته است، همه حجتاش هست. برای افورمیت کردن 100% یگان دیفکت کمبود نیست، فقط بنزین خالی سستانی زور 14,000 سومانی باز معامله داره، لازم تون با شاگرد دوستان بگیرین. همین چیز نوای میگه که آوردیم خیلی لازم نشید، میگه نفر این است که های کنه سوداش میکنیم که در خونه ایستاده افگار نشوه و ویران نشوه، لازم باشه زنگ بزنیم بچه ها. و دوستان میگذاریم با چهارمین خانه نزدی حولگی 355,000 سومون خانه، 4 حجره 3 سوتیق زمین. سلام، خانه فروشی در ناحیه رودکی دهه مشعل شهر دوشنبه. خب دوستان نگاه کننده، یک خانه 3x6، یک خانه 4x3، یک خانه 7.5x7.5. خب خلاصه که آبشی 4 در خانه کلیدور پدوال 355,000 سومون ارزش که باز معامله داره، دهه مشعل ناحیه رودکی شهر دوشنبه. لازم باشه زنگ بزنید دوستان معلوماتی پرشه بگیرین. چیزی که شما در کار دوستان خانه، کوارتیر، زمین، ماشین، مقصد چیزی که لازم تونه تگی کامنتر یا ویدیو ده میتونین فکراتونه مانین. و دوستان میگذاریم با پنجمین زمین فروشی روان کردگی 3,500,000 روبل زمین. نگاه کنین، گورود کلین پاسیولکای اکوامارینده قرار داره، 3,500,000 روبل 11 سوتیق زمین، حجتش 100%، رجیستراسیون میشوه، یعنی که زندگی کرده میشوه، سرتیفیکات دیسک داره، برنامه خدمت مغازین، مکتب، صدیق 1 کیلومتر، سویت پستانی گاز هست، نگذرانده. واریانتی علیشی کوارتیر در دوشنبه، خوجند، پنجکند، ماشین بالوشتا پول به تاگر علیشی واریانت داره. خب معلوماتی بیشتر شد دوستان زنگ زد از نومی کانال سعودو تجه پرسان شن 3.5 میلیون روبل جوش جای آبادای زنگ بزنیم بچه عزیز. و دوستان میگذاریم با ششمین خانه نزدی حولگی. خانه نزدی حولگی فروشی 3 سوتیق زمین، 3 خانگاه، دهه کروان 2 تویچی پیشینه میگه، انا هموجا قرار داره. السلام علیکم دوستان مردم پادپیشکای کانال سعودو تجه. ای مرکزی شهر وحدت 13 کیلومتر، از پاورت لنینگراد 9 کیلومتر، 3 در خانه، حمام در بیرون، آشخانه، انجام خانه تیار، فوندامنتی عاقل تیار، زبارش کردگی، دکمنتو سرتیفیکات تخ پاسپورت داره، آب داره. خب دوستان عزیز، کدومی که میگیره معلوماتی بیشترش زنگ زنه 300,000 سومون، رقمشون اخیرش 69 از امی ما مراجعت کرده، میتونین زنگ بزنین.
ва дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 165 000 сомон ай дар кӯчаи Исмоили Сомонӣ, маҳаллаи яъне ки Исмоили Сомонӣ, чорраҳаи масҷиди Ҳоҷи Мирзода қарор дорад. Бино аслан 6 ошёна буда, хона дар ошёнаи панҷум қарор дорад. як ҳуҷрага бо масоҳати 36 метри квадратӣ 165 000 дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. барои гирифтани маълумоти бештар рақамҳо шонида метавонед 2355 аз уми канали мо муроҷиат карда метавонед. чӣ тавре ки мебинед квадрати кам 36 квадрат як хонаи калон мешавад. ҳолати коробка мегирен далчи корш мекунен. ами кам кам арзонтарошам монем фикр мекунам хуб мешавад, чунки ҳастаи нафаре ки бисёр вақт занг мезананд, комментария мекунанд ки 5 сол мешавад, 6 сол мешавад, ҳеҷ не ки як кӯлбачаӣ барои зиндагӣ кардан битонем гирифта. марамат занг зад пурсоншед. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. боз як тоига квартира аст ки дӯстон азиз 165 000 сомона, як ҳуҷрага квартира дар этажи 11 бо масоҳати 37 квадрат дар шаҳри Ҳисор дар 8-ум микрорайон қарор дорад. срочна фурӯшӣ квартира арзон, беремонт, доми 12 этаж дар 11 этаж қарор дорад. иҷозати ремонт ҳаст, свет, ов ҳаст, лифт кор мекунад. хона 2 тиреза дорад. аз ин нарх арзон нест мега дига дар Ҳисор. сабаби фурӯхтани хона срочна пул лозим. ака фикр мекунам бачаҳо ҳама дастум дар кор охӣ. Неки хай бо ҳаст нафаре ки гарини ба дар кор шай ва ҳам хотир бо савдода мегзоранд. хулоса гихтон бо далчи занг бизанен бигирен. ҳами сума дӯстон ҳози мадам дар кор ай, не ки хона надорем ки савдо кунам, соҳиби сум шам бачаҳо ко медонед намира. ва дӯстон мегзарем ба нӯҳумин хонаи назди ҳавлигӣ. бачакои восе ҳамиҷаин нигоҳ кунед ака. хонаи назди ҳавлигӣ 350 000 сомон, 3 хонага, 4 сотиқ замин дар ноҳияи восе, кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ 350 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. дар ноҳияи восе кӯчаи Ҷомида қарор дорад. масоҳат 4 сотиқ, 3 хона бо як калидор, як хонаш ремонт кардагӣ, дару тиреза дорад. гирди хона маҳкам кардагӣ бо дарвозаи калони фасони замонавӣ. адрес восе кӯчаи Ҷомӣ 350 000 сомон. занг бизанем бачаҳо. ва дӯстон мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. 360 000 сомонӣ якхонага квартира дар этажи дуюм бо масоҳати 30 метри квадратӣ. ҳами дар любои дом бардоро ку ҳами дуюм этаж ку бовар кунен гарени зурай. дуюм этаж мақсад не як намӣ мегира, не баландай, не пастай, ҳами средний бадайда бачако. дуюм этаж якхонага этажи дуюм 30 квадрат дар Гипразем дар шаҳри Душанбе 360 000 сомонӣ. ремонт ҳами ҳолат Гипразем 201 дивизион обсвет пастяни беҳад ҷош ҷои гарячи. занг бизанен маълумоти бештарша бигирен. чизе ки буд бачаҳо ҳамаша ҳаракат кард навортон кардам. ждат доштен иншоалло ки навора диден. ана бо далчи ҳаррӯза тамошо кунен. анами ватсапи Савдо Теҷеда чизе ки дорен муроҷиат бикунен. иншоалло ки реклама гузорӣ мекунем, омада навор мекунем, рӯӣ мекунен, кортона ҳал мекунем. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Савдо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен? дураи ватан ҳастен. Савдо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Савдо ТВ дӯстон. бовар кунен канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед.